тоҳир Азиззода, раиси ноҳияи Мастчоҳ, дар пайи беморӣ дар шаҳри Душанбе даргузашт. Ӯ 41 сол дошт. Аз аввали моҳи сентябр ба ин тараф вазъи саломатиашон хуб набуд. Рӯзи 1 сентябр дар рӯзи донист дар ифтитоҳи як муассисаи таълимӣ иштирок карданд. Баъди ҳамин дар хона табобат мегирифтанд. 2-3 рӯз пеш саломатиашон баъдтар шуд ва барои ҷарроҳӣ ба шаҳри Душанбе рафтанд, вале ин бегоҳ ҷон ба ҳақ таслим намуданд, гуфтааст сармуҳаррири Машъали ноҳияи Мастчоҳ. Дар бораи даргузаштани Тоҳир Азиззода дигар масъулони ҳукумати ноҳияи Мастчоҳ дар саҳифаи худ дар фейсбук хабар дода, барои пайвандони марҳум ҳамдардӣ изҳор намуданд. Азиззода Тоҳир Мирзораҳмат 17 апрели соли 1980 дар деҳаи Пастиғави ҷамоати деҳоти Иван-Тоҷикӣ, ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ таваллуд шудааст. Соли 2009 Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар бахши иқтисодӣ хатм кардааст. Солҳои 1997-2002 дар вазифаи мудири шуъбаи ҷавонони ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ кор кардааст. аз соли 2002 то соли 2012 роҳбари хоҷагии деҳқонӣ ба номи Мусо Исоев дар деҳаи Пастиғави ин ноҳия буд. Соли 2012 ӯ як ширкати сохтмони ЖДММ Пастиғавро таъсис дод ва то соли 2016 роҳбари ин ширкат буд. Соли 2016 бо фармони раиси ноҳия ӯро муовини аввали раиси ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ таъин карданд. Вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ буд. Азиззода аз 13 январи соли 2019 бо фармони президенти Тоҷикистон раиси ноҳияи Мастчоҳ таъин шуд.